ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар кӯчаи Айни қарор дорем, назди чордомаи гардиши фурудгоҳ. Аз ин тараф сазидания ва рост роҳ ба сӯи Садбарг. Дар инҷо бошад худи чордомаи фурудгоҳ. Рост мерем тарафи Сеюмбаза, ба тарафи дасти рост гардем тарафи фурудгоҳ. Хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст, назди чордома. Бисёр бад гап мезанем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 18 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 4 ошона ҷойгир мебошад. Бениҳоят ошонаи хуб. Дари падест мана ҳамин. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 52 метри квадратӣ мебошад. ду хонага кардагиянд дар 4 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 18 ошона иборат аст. Техпаспорт дорад, ҳуҷҷатҳояш 100% мебошад. Наворимона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо дӯстони азиз, даромадгоҳ, роҳрав, якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона, дар инҷо ошхона ва дуюм ҳуҷра ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. дар бино отопление гузарондагӣ дӯстони азиз. инҷо ҷои теғзона мебошад, яъне ҷои кондитсионер. ва хуби ин хона дар он аст ки дӯстони азиз, тирезаҳояш раҳи калонро нигоҳ мекунад. Тамошобинони гиромӣ, бениҳоят манзараи зебо, манзараи кӯчаи Айнӣ назди чордомаи аэропорт. Минтақаи беҳтарин мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. Дӯстони азиз, минтақаи беҳтарин аст, маркази шаҳр. Ва инҷо бошад ошхона. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизеро ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад. хона мехаред, медуред, зиндагӣ мекунед. ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. дар инҷо ҳаммом ва дар инҷо бошад ҳоҷатхона. нархи хона бошад 640 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пешӣ дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор. худо нигаҳбон.